дуруди бепоён, шунавандаҳои азиз, ман ҳуқуқшинос Иброн ва Ширин имрӯз бо шумо ҳастам ва ба саволҳои шумо дӯстон инро ҷавоб медиҳам. Шумо ба ман савол додед, ки форма 2 индифеъл чист? ман ҳаминро гуфтаниям, ки форма 2 индифеъл ин аз ҷои кор дода мешавад дар Русия ва агар шумо қонунӣ кор кунед, шумо дар он ҷо РВП дошта бошед, вид на жительство дошта бошед, разрешение на работа дошта бошед, патент дошта бошед, договор дошта бошед бо ҳамон работодатель, корфармо дар асоси трудовой кодекси Россия агар шумо договор дошта бошед, договор як экземпляр дар дасти шумо бошад, шумо ҳуқуқ доред талаб кунед анами форма 2 индифеъл аз ҳамон корфармо. онҳо бояд дар асоси қонун рад накарда ба шумо чунин форма 2 индифеъл диҳанд. форма 2 индифеъл ин ба забони русӣ чӣ мешавад? Справка о доходах физически лица, яъне маълумотнома дар бораи даромади шумо, даромад чӣ қадар даромад доред, ба тоҷикӣ ин мешавад. дар ин ҳамин форма 2 индифеъл тамоми дани ҷои кор навишта мешавад, дани шумо навишта мешавад, яъне ки суроға, ному насаб, телефонҳо, шаҳрванди куҷо, ҳамаш пурра навишта мешавад, суроғаи ҷои кор ва даромади шумо бинед навишта мешавад пурра. 6 моҳа, 8 моҳа, 1 сола даромади шумо пурра мана бинед, сума дохода ҳамин навишта мешавад. ҳаминро қайд карданиам, ки ин дар куҷо дар кор мешавад? форма 2 индифеъл дар куҷо дар кор мешавад? Бисёри вақт дар банкҳои Русия дар кор мешавад. агар шумо чизеро бо қарз хариданӣ бошед, масалан мошин, хона, телефон, холодильник, телевизор ва дигар чиз, ба банк муроҷиат кунед, агар ҳатман ба шумо анамхел мегӯянд, ки форма 2 индифеъл биёред. ҳамин форма 2 индифеъл аз ҷои коре ки шумо диҳанд ва шумо метавонед ки қарз гиред, ба шумо қарз медиҳанд, ба шумо бовар карда қарз медиҳанд, бовар мекунанд, ки шумо ҳуҷҷат доред, шумо кор доред, яъне шахси маълум ҳастед. барои ҳамин ғайри ин, агар шумо шаҳрванди Русия ҳам набошед, фаромӯш насозед, ки 1 сол дар 1 маротиба форма 2 индифеъл гирифта охири сол ба ҳамон ҷои зист кумитаи андоз налоги комитет аст, ҳамҷа ҳатман даромада фоизи даромади яксолаи худро талаб кунед. шумо ҳуқуқ доред дар асоси қонунҳои ҷорӣ фоизи яксолаи худро дар асоси аними форма 2 индифеъл аз налог, аз давлат талаб карда гиред. ғайри ин, солҳои пешин аними форма 2 индифеъл дар ФМС ҳам талаб карда мешуд барои гирифтани вид на жительство, РВП, гражданство. айни ҳол 24 апрел қонуни нав ба нашр расид ва ҳамин аз байн рафт. ин як сабукӣ овард. дар ин қонуни нав форма 2 индифеъл талаб карда намешавад. барои ҳамин дӯстони муҳтарам, ба ҳамаи саволҳои шумо ман ба вақту соат ҷавоб медиҳам. саволҳо хеле зиёд ҳастанд, оиди ҳуҷҷатҳо, ҳуҷҷатгузорӣ. ҳаминро қайд карданиам, ки ба канали Иброн ва Ширин обуна шавед ва тамоми саволҳоро ман дар ҳамин ютуб баромад мекунам ва истифода баред ва саломат бошед.